дар саҳифааш дар фейсбук ба таври хеле кӯтоҳ ва бе овардани ягон ҷузъиёт хабар дод, ки ҳаракати Толибон гуфтааст гуфтугӯ бо ҷабҳаи Паншер натиҷа надод, ҳоло бо ҷанг мегирем. Тафсилоти дигар оварда нашудааст. Таздиқи ин хабар аз манобеи дигар низ ҳанӯз муяссар нашудааст. Ин баёния дар ҳолест, ки намояндагони ҷабҳаи муқовимати миллӣ дар Паншер рӯзи 31 август аз рафъи се кӯшиши ҳамла ба ин охирин вилояти хориҷ аз назорати Толибон хабар доданд. Тулу Ньюс рӯзи 1 сентябр хабар дод, ки ҷанг байни нирӯҳои Толибон ва ҷабҳаи муқовимат дар чанд минтақа аз ҷумла дар Андароб, Ҳавоқ, Шутул, Гулбаҳор ва Ҷабулсироҷ ҷараён дорад. намояндагони ҷабҳаи муқовимат рӯзи 31 август гуфта буданд, ки ҷангҷӯёни Толибон асосан аз тариқи Ағбаи Ҳавоқ мехостанд хати дифои ҷабҳаи Паншерро рах накунанд, вале ноком шуданд. ҳаракати Толибон дар аввали моҳи август дар пайи хуруҷи нирӯҳои эътилоф таҳти раҳбарии Амрико дар байни ҳамагӣ 10 рӯз ҳамаи шаҳрҳои бузург ва 33 вилояти Афғонистонро тасарруф карда, рӯзи 15 август пойтахт шаҳри Кобулро низ ба даст овард. вилояти Паншер, зодгоҳи Аҳмадшоҳи Масуд ва чанд вулусвории вилоятҳои ҳамсояи он дар ҳоли ҳозир танҳо минтақаҳоест, ки берун аз назорати Толибон боқӣ мемонад. дар Паншер таҳти роҳбарии Аҳмади Масуд, фарзанди Аҳмадшоҳ Масуд, ҷабҳаи муқовимати миллӣ созмон дода шудааст, ки мегӯяд султати Толибонро қабул надорад. Толибон то кунун мегуфт, ки қасди бо ҷанг гирифтани Паншерро надоранд ва мехоҳанд, ки ин масъаларо бо роҳи сулҳомез аз тариқи музокироту гуфтугӯ ҳал шавад.